салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаҳои пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз SOFSAVDO кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали TOQI TV. барномаи навбатии оиди Сиёвуш Қурбонов яъне C.One. Сиёвуш Қурбонов 31 октябри соли 1997 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва миллаташ бошад тоҷик. Дар оилаи Сиёвуш 4 фарзанд мебошад, 2 бародар ва 1 хоҳар. Айни замон соҳиби 1 фарзанд мебошад. Сиёвуш соли 2004 гимназияи 74 ба синфи 1 меравад. дар мактаб аз хурдсолӣ ба хондан завқ дошту дар байни ҳамсолонаш бо ақлу зиракияш фарқ мекард. баъдан Сиёвуш таҳсили худро дар литсеи туркӣ идома медиҳад ва ҳамин тавр забони туркиро аз худ мекунад. завқи реп дар дили Сиёвуш аз соли 2010 пайдо мешавад ва соли 2012 якумин треки худро мехонад ки дар он сол Сиёвуш дар синфи 9 мехонд. ин маълумот моро низ ба ҳайрат гузошт, аммо ҳамон солҳо Сиёвуш бо якчанд нафар гурӯҳе ташкил медиҳанд бо номи Street Stars STYOPA не и дигар будай. баъдан Сиёвуш боз ба гимназияи 74 рафта дар онҷо соли 2015 мактабро хатм мекунад. ин орзу дар дили бисёр реперҳо ҳаст ва дар дили Сиёвуш ҳам буд ситора шудан дар репи тоҷик. лек ӯ даври замонда C.One ба ин мақсадош нарасид ва соли 2017 ба Федератсияи Русия барои муҳоҷирати меҳнатӣ сафар кард. соли 2017 дар шаҳри Москва бо ҳамроҳии Бетер Батл биромад. лек ӯ вақтша дигаҳе муаррифӣ мекард. Crazy Family, C.One, Alpha, Ateş. Crazy Family, C.One, Alpha, Ateş. нияти ғолиб шидан дар ин батла дошт, лек мутаассифона мағлуб шид. соли 2018 ба Тоҷикистон омад ва шарт монда бо Марио батл биромад ва боз як маротибаи дига мағлуб шид. Марио ғолиби ин батл гашт. моҳи сентябри соли 2018 кор бори сектор 1 сар шуд ва дар сектор 1 ай ҳама машҳур ва активни одам М-Фавик буд. М-Фавик якум дараҷа ай рӯи кино машҳур шид. баъдан бошад дар мушоира чанд маротиба чемпион шуда номи бачакҳои сектора мегирифт ки бисёриё намешинохтаншон. C.One ҳамчун калони сектор 1 дониста мешид ва бисёр масъалаҳои гурӯҳа ҳамӯ ҳал мекард. одамои сектор 1 ҳами қазиёда шидан гирифт ки баъзан вақт ҳами хе фикро дар сари одамо пайдо мешид ки шояд баъди хези Avlod ҳами бачакҳо як группаи бақуввати дигарро ташкил кунанд. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. соли 2018 ай тарафи рептиҷаи батлери сол ташкил шид ва дар уҷа C.One ва М-Фавик иштирок доштанд. C.One дар батлери сол нури казад ва қатил Lonely биромад. бисёриё боварӣ надоштанд ки C.One Lonelyра дар батл мезана, лек и кор шуд. Салом алейкум ҳаматонда салом алейкум. меган саратон да кӯҳо кашидастай уштак. озод гуфта мешавад ки ин батл яке аз сахттарин батлҳои батлери соли 2018 буд ва то дараҷаи батл гарм буд ки дар уҷа гапҳои бачакҳои хези Avlod ва сектор 1 камтар гирехта буд. дар батл овозҳои барон айқафҳои Lonely мебуро ки айнавор маълума ки сухани дағал задагиай. хулас дар ин батл C.One ғолиб шид ва рақиби навбатиш Далершо шуд. дар ин батл Далершо ғолиб шид ва C.One боша ай батлери сол парид. Фавикам боша да МК бой дод ва ай батлери сол парид. баъдан Фавик ай сектор 1 биромад ва C.One боша Avlod медиа барои кору фаъолияташ пеш бурдан рафт. ҳамин хел оҳиста гапу чапи сектор 1 хомӯш шид. айни замон C.One да Avlod медиа ду клипро вардагиай ки якташ 1.5 миллион, дигараш боша қариб 800 000. лек маълума ки иш ҳам миллион мегирад. баъзеҳо шояд фикр кунанд ки клипи C.One дар Avlod медиа буд барои ҳамин миллион гирифт. лек агар клипҳое ки вақтҳои охир дар Avlod медиа мебиромаданд аҳамиятием, на ҳамааш миллион рафтагиай. рости гап миллиона гуфтанаш осона, лек ира нафарое ки ба YouTube сару кор доранд хубтар медонанд ки чӣ хел қиндай миллион гирифтанд. ҳамин чиз боша ба C.One муяссар шуд. то андозае ки мо медонем гурӯҳи эҷодии Avlod медиа айни замон клипи нави C.One тайёр кардестанд ва умедворем ки ин клипша миллион мегирад. ба C.One ва Avlod медиа пешравӣ хоҳонем, бигзор ҳамеша ҳамин хел муваффақ бошанд. баъди клипи C.One фикр мекунем клипи барон мебурояд ки дар Instagram баъзе ҷоҳоша барон хонда буд. ин клипам мумкин ки ранги треки Instagram гузарад. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба итмом расид. лайк монда ба канали мо обуна шавед. барномаи ояндаро дар чӣ мавзӯъ дидан мехоҳед дар комментария нависед. хайр дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. нафароне ки аз конкурси мо билет харидорӣ карданд, ба диққати ҳамаи шумо расонида мешавад ки нафаре ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад, як Nexi соли 2006 бо танировка туҳфа карда мешавад ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама билети зиёд харидорӣ мекунад, соҳиби Redmi Note 9 мешавад. дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. рақамҳои Сбербанки мо дар рӯи экран. чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед.